Умарҷон Шарипов муқобили Рахсибоев аст. Наимҷон Иброҳимзода партоб бисёр мувофиқ ва мубинед ки чӣ гол мезанад футболбозони дастаи Хатлон ва дар ин лаҳза Худойдод Узоқов яке аз беҳтарин бозингарони дастаи Хатлон дарвозаи Хуҷандро дар дақиқаи 21 рахна мекунад. Ин чизашро мо интизор надоштем. Вохана мамо месазад ки ин гуна дастаро дастгирӣ кард. Ин гуна дастае ки метавонад дар сафар ба худ иҷоза бидиҳад то ин ки ба тури дарвозаи дастаи Хуҷанд ба задани гол аввалин шуда даст ёбад. Воқеан ҳам онҳо бозии хуб нишон дода истоданд муқобили дастаи Хуҷанд нобаста аз ҳама мушкилоте ки доранд ва аз чӣ бошад ки дастаи Хуҷанд ҳоло бозии зебои худро нишон дода наметавонад ва муқобили клуби марказии варзиш ҳам онҳо ҳамин гуна бозӣ доштанд вале муваффақ шуданд. Бубинед чӣ гуна Умарҷон Шарипов ва Наимҷон Иброҳимзода аз канори рости рақобат ҳуҷуми дастаи Хатлонро оғоз карданд. Худойдод Узоқов дар ҷаримагоҳ муваффақ шуд ва инҷо имконият буд барои бозингарони Хуҷанд. Наимҷон Иброҳимзода партоби ӯ ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд, туп дар ихтиёри футболбози дастаи Хатлон. Бубинед ки чӣ гуна дар ҳамин лаҳза Умарҷон Шарипов метавонад тупро дар ихтиёри худ нигоҳ дорад. имконияти бисёр мувофиқ. Афғонов зарбаи ӯ гол! Гол 0 ва ё 0 бар 2. Ва воқеан ҳамин голи намедонам англисӣ бигӯям чӣ бигӯям бо як услуби хеле ҳам ҷолиб иҷро карда шуд ва аслан ин гуна зарбаҳоро футболбозоне иҷро мекунанд ки бештар бо пои чап бозӣ мекунанд. Аммо Сорбону Афғонов футболбози пои чап нест, вале бисёр бо як маҳорати баланд зарбаро иҷро кард. Ҳисоб 0 бар 2 дӯстони арҷуманд. Ғайри чашм дошт дастаи Хатлон дар бозии сафари муқобили дастаи Хуҷанд 2 дафъа ба пеш мебарояд. Такроран мебинем ин ҳолатро ва ҳаловат ҳам мебарем аз ин зарба. Бубинед ки чӣ тавр зебо буд зарбаи задаи Сорбон бо пои чап дар вазъияте ки як бозигар капитани даста Манучер Ахмедов бар муқобили ӯ бозӣ мекард, муваффақ шуд ки ба задани гол даст ёбад. Дар нимаи дуюм футболбозони дастаи Хуҷанд бисёр ҳам зебо бозӣ карда истоданд ва имконият доранд онҳо. Зарба ҳам зада шуд ва ҳисоб дар қисмати дуюм кушода мешавад. Бисёр имконияти хубро Фатуллоев барои Санҷар Рихсибоев фароҳам овард. Санҷар дар рақобати 1 ба 1 бо дарвозабони дастаи Хатлон ҳисобро 1 бар 2 кард ва ҳассосиятро дар ин бозӣ нигоҳ дошт. Шақалов Комрони Мирзо Наҷод. Ҳоло мо голи задаи футболбози дастаи Хуҷандро мебинем бори дигар. Санҷар Рихсибоев ки чӣ тавр ба тури дарвозаи Куае Готсон зад баъди паси Фатҳулло. Акнун Дилшод Бозоров ҳамроҳ бо Андрей Сидоров дар хати ҳамла бозӣ мекунанд. Фатҳулло мебинем ки дар канори чап дар нақши ним муҳофизатгар ҳунарнамоӣ мекунад. Худойдод Узоқов партоби бисёр ҳам хуб боло имконият барои футболбозони дастаи Хатлон. Олӣ бозӣ мекунанд футболбозони дастаи Хатлон ва Парвиз Охунов муаллифи голи сеюми Хатлон мешавад. Се голе ки дар иҷрои меҳмонон зада мешавад голҳои зебо. Воқеан ҳам бисёр ҳам олӣ буд ва дар як лаҳзае ки ӯ ҳатто ман гумон кардам ки аллакай мавқеи зарбазаниро аз даст дода истодааст, бо пои чап зарба зад ва туп ба сутуни дарвоза бархурд, баъдан ба тури он ворид гардид. Такроран мебинем ин ҳолатро. Дарвозабон аслан имконияти баргардондани ин зарбаро надошт. Маъмур Икромов самти зарбаи Парвиз Охуновро пай бурд, аммо онро баргардонида натавонист. Туп ба паҳлӯи дарвоза расид ва ҳамин тавр ҳисоб 3 бар 1 гардид дӯстони арҷуманд. Дақиқаи 72-ими рақобат ва шояд камтари дигар имконият диҳад довар ба ҳуҷуми дастаи Хуҷанд. Чакалов вазъияти бисёр ҳам хафнок ва ҳисоб 3 бар 2 дӯстони арҷуманд. Агар барвақттар футболбозони Хуҷанд голи дуюми хешро мезаданд, фикр мекунам имконияти хубтари баргаштан ба бозиро медоштанд, вале аллакай дақиқаи 7 рафта истодааст. Дилшод Бозоров муаллифи гол. Дилшод аз ҳайати эҳтиётӣ ба бозӣ омад ва тавонист ки ба задани гол даст ёбад. Инҷо дарвозабон кори худро фикр мекунам хуб анҷом дод. Бале Сидоров бубинед дар рақобати дуюм муваффақ шуд ва тупро ҷониби дарвоза равон кард. Дарвозабон ҳарчанд баргардонид, аммо Дилшод Бозоров дубора зарбаро иҷро кард.